Ассалому алайкум, дӯстон. Телефони Samsung Galaxy S24 Ultra и якамон харидорӣ кардаган. Соз, хуб, саломатӣ, хубан, тағаҷон? А кадом тараф омаден, ака? Балаш. Ай, ба хеле Балашиха, метро Бутырская, магазин Реалфон омадагиан. S24 Ultra мебинем, ки дизайнш чӣ хеле, таға хелеш рӯй мекунед, ака, кушоенша. Чанд сум нагирифтен, ака, телефона? 75 000. 75 000 рубла гирифтагиан. Хеле душа бухшака маиша мекушон. Так, телефон памяти 12 ба 156 гигаш, 75 000 рубл. Цвети, кадом цвет? Ина, брат, цвет ча цвети бомба. Чёрный. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Мана S24 Ultra. Хитом мегӯян, дизайнша дига ягон ҷои таърифш нест. Экранаш Dynamic AMOLED кор мекунад, 120 Гц зиёд, дарини обда ҳеч намешава. Бо қалиш хеле тега хеле ручкаак доштай, 200 мегапиксел камера дора, 5000 мАч батарейка дора. Ҷои зарядякаш Type-C, гуфти гапҳо, дар пушташ як гала камера дора, панҷта камера, якта вспышка дора. Мана, бинен, активация мекунем, худо хоҳад. Хай, ин ягон ҷои тарифш нест дига. Нархаш 75 000 рубл, памяти 12 ба 156 гигаш. Может, ки ба ояндора арзон шавад қимат, иша мо намедонем. Агар ки ба шумо хай телефон дар кор шида боша, рақамҳо дар болои экран, метавонед, ки занг занед, заказ кунед. Плюси якамо бояд тега подарка мегирад. Мебинем, ки подарка якамо чӣ мебирояд. Так, подарка якаро бикушоем. Хоб, ина, акаҷон, ай подарка яхтон якта наушники беспроводной. Наушник гуфта сабуди, наушник буромада сабуд. Нарх наво чӣ хеле, ака? Нормальный, да? Нормальный, мақсад, қимат ё арзон? Не, нормальный, арзон. Хоб, гап нест, бар рӯзои нағза истифода кунӣ, ака, ош чава телефон, наушник ҳам ош чава. Хоб, паноҳи Худо бошем.